чорводорони шаҳри ҳисор барои гузаронидани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 аз ҳоло омодагӣ гирифта захираи хӯроки чорваро дучанд менамоянд. саршумори чорвои калон дар ҳами шаклҳои хоҷагидории шаҳри ҳисор 74 000 сарро ташкил медиҳад. чорвои майда бошад 144 000 сар. барои ин миқдор чорворо беталаф ва хуб парвариш намудан дар давраи тирамоҳу зимистон хоҷагидоронро зарур аст ки мувофиқи дурнамо 36 276 тонна хӯроки дурушти чорво захира намоянд. 36 000 тонна дурнамо дорем. То ин замон мо ҳамаги 5 000 тонн захира шудааст ки дар ин тарбеда ва хасбеда 1200 тонн, тарбеда 3500 тонн захира кардем. дарои гандум оғоз ёфтааст. ҷамъоварии кӯҳи гандумро оғоз карда сарбаландони дурнамое ки дар назди мо гузошта шудааст иҷро мекунем. طبق маълумотҳои раёсати кишоварзии шаҳр ба ҳолати 30 май соли равон 12.7% дурнамо иҷро шуда кор дар ин самт бо маром ҷараён дорад. ҳоло раванди ҷамъоварии ғалла низ оғоз шудааст ки пояҳои он ҳам барои хӯроки чорво захира карда мешавад. дар баробари захираи хӯроки чорво дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр ҷамъоварии пиёз низ ҷараён дошта деҳқонон барои саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили дастранҷи худ дар саҳро машғули коранд. бо мусоид омадани боду ҳаво имсол ҳосили меваҷот низ дар боғҳо хуб ба назар мерасанд. аз ҷумла дарахтони олу дар боғзори ҷамоати деҳоти навободи шаҳри ҳисор самараи нек ба бор овардаанд ки ҳоло харидорон аз ин мавзеъ барои ҷамъоварӣ ва содироти олу ба хориҷи мамлакат бо деҳқонон ҳамкорӣ доранд. бо истифода аз маслиҳатҳои олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ хоҷагидорони шаҳри ҳисор пайваста кӯшиш менамоянд то истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзиро дуруст ба роҳ монда дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозорҳои истеъмолӣ саҳми муносиб гузоранд. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри ҳисор, ахбор.